рушдкардатарин соҳаи дониши инсонӣ ки асоси тафаккури техникӣ, илмӣ ва назариявӣ мебошад, физика аст. таҳқиқоти он боиси пайдоиш ва рушди электротехника, телеграф, телефон, радио ва минбаъд телевизион гардид ки бе онҳо имрӯз ҳаёти моро тасаввур кардан душвор аст. транзистор, лазер, реактори ядроӣ ё худ ҳастаӣ, компютер, парвоз ба кайҳон ва ба моҳ, ҳамаи инҳо унсурҳои технологияҳои навтарин мебошанд. физика ба аксарияти соҳаҳои муосири техника, энергетика, нақлиёт, техникаи авиатсияи кайҳонӣ, техникаи компютерӣ ва монанди инҳо ҳаёт бахшид. бинобар ин бемуболиға метавон гуфт ки физика сарчашмаи тамаддуни муосир аст ва таи 100 соли охир дар садри илмҳои табиатшиносӣ қарор гирифт. бо ташаббуси сарвари кишорамон аз паёми санаи 26 декабри соли 2019 аввалин маротиба оид ба эълон шудани Бистсолаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ пешниҳод карда шуд ки ин боиси қаноатмандии махсусан мо намояндагони соҳаи илмҳои дақиқ мебошад, зеро ки дар ҳақиқат дар замони муосир зарурат оид ба ин соҳаи фаъолияти инсоният ба вуҷуд омадааст, зеро ки дар асри 21 ҳар як он дастовардҳо ва он иҳотаи техникие ки мо дар атрофи худ мебинем, ин маҳз натиҷаи дастовардҳои илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ мебошад. ва ҳамоно пас аз паёми мазкур аз ҷониби Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон гурӯҳи корӣ таъсис дода шуд ки худ котиби ин гурӯҳи корӣ будам ва ҷаласаи аввалини мо ҳанӯз 1 декабри соли 2019 баргузор гардид ва дар силсилаи ҷаласаҳо аз ҷониби гурӯҳи корӣ нақшаи чорабиниҳои амалисозии ин Бистсола барои вазорати маориф ва илми Тоҷикистон омода карда шуд ва мо медонем ки 30 июли соли ҷорӣ ин нақша иборат аз 59 банд ки нисбатан васеъ шуда буд тасдиқ шудааст. ин ташаббус бисёр саривақтӣ буд, зеро муҳаррики пешбарандаи ҳар як давлати пешрафта ин рушди илмҳои дақиқ ва баъзаи кадрҳои ин соҳа дар он давлат мебошад ва саривақт аз ҷониби пешвои муаззами миллат эълон гардидани соли рушди илмҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ бисёр саривақтӣ буд ва мо ҷавонон инро хуш қабул намуда тамоми малакаву донише ки дорем ба ин ҷода равона месозем ва бояд мо ҳоло ҷоннок созем тарғиб намудани илмҳои дақиқро дар байни насли наврас. асоси манзараи муосири табиӣ, илмии оламро принсип ва консепсияҳои физикӣ ташкил медиҳанд. яъне физика асоси илмҳои табиатшиносӣ мебошад. вай дар раванди маърифат тасаввуроти нав ба вуҷуд оварда ҳамеша равнақ меёбад ва ба мо имкон медиҳад ки табиатро беҳтар ва амиқтар фаҳмем, моро бо назарияву фарзияҳои амиқ ғанӣ мегардонаду қобилияти инсониятро афзун мегардонад. бидуни шубҳа гуфтан мумкин аст ки физика қисми ҷудонопазири фарҳанги умумии инсоният аст. дар институти мо тақрибан 35% кормандон ҷавон ташкил медиҳанд ва дар ин ҷо мо бояд ба он нуқтаи назар намоем ки аксарияти ҷавононе ки дар ин институт мо фаъолият мебаранд, инҳо фаъолиятро ҳанӯз аз даврони мактабӣ аз ҳамроҳ шудан ба бахши физикаи Академияи хурди илмҳо оғоз намуда буданд ва дар ҳамон айёми ҷавонӣ дар онҳо як меҳру муҳаббат нисбати илми физика ва техника ба вуҷуд омада буд ва мо ҷавобан ба чунин ҷавонон онҳоро то ҳадди имкон дастгирӣ мекунем ва пайваста онҳоро ба кишварҳои хориҷӣ барои коромӯзӣ мефиристем. масалан соли гузашта як гурӯҳ ҷавонҳои мо коромӯзӣ гузаштанд дар кишварҳои Аврупо, дар Ҷопон, дар Чин, дар Ҳиндустон, дар Туркия ва имсол низ мо як қатор ҷавонҳоро барои коромӯзӣ дар
ҷумҳурии Ӯзбекистон ва дигар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил номнавис карда будем, вале бо сабабҳои маълум ин камтар маҳфуз гузошта шуда истодааст. Бо дастгирии ҳукумати кишвар фонди дурахшандагон ҳаст ки махсусан барои ирсол намудани ҷавонон ба хориҷи кишвар ҳамин коромӯзӣ ва умуман таҳсилро маблағгузорӣ мекунанд ва якчанд ҷавонони мо аз ҳамин фонд дар хориҷи кишвар дар шаҳри Москва яъне ки ҳам таҳсилоти магистрӣ, ҳам аспирантураро хатм карданд. аз ҷониби дигар мо ҳоло кӯшиш карда истодем ки ҷавонҳоро бо тариқи ҷалб намудани грантҳои байналмилалӣ яъне ки даромади моддии онҳо беҳтар намоем. банда дорандаи бурсияи президентии дурахшандагон ҳастам ва тариқи дастгирӣ бевоситаи пешвои миллат дар аспирантура дар шаҳри Москави Федератсияи Русия таълими илм намудам ва тӯли 2 сол дар он ҷо дар шаҳри Дубна яъне бо номи Наукоград машҳури ҷаҳон аст, дар Институти муттаҳидаи ҳастаи ядроӣ онҷо фаъолият намудам. ҳамзамон дар 3 маротиба дар донишгоҳи васедаи шаҳри Токиои ҷопон ҳамкориҳои илмии зич пайдо намуда дар он ҷо кор омӯхтам ва хусусан ҳоло коромӯзиҳои ман оид ба рушди моделсозии компютерӣ мебошад. Зеро моделсозии компютерӣ рушд додани ин соҳа дар ватани маҳбуби мо яке аз равияҳое мебошад ки осонтар ва камхарҷтар мо метавонем ба дараҷаи байналмилалӣ мақолаҳои илмӣ чоп кунем ва ногуфта намонад ки ҳоло ҳам мақолаҳои дараҷаҳои байналмилалӣ аз ҷониби устодони мо ва ҳам сабақони мо чоп шуда истоданд, вале нисбатан камтар аст ва барои рушд додан зиёд намудани ин мақолаҳои илмие ки Тоҷикистони моро дар илми байналмилалӣ муаррифӣ мекунад зиёд гашта бошанд ва бо раванди моделсозии компютерӣ мо метавонем қисми эксперименталии корҳо дар масалан ҷопону Русия гузаронида шавад ва барои моделсозии онҳо ҷавонони тоҷик ҳамқадами онҳо бошанду Тоҷикистони моро муаррифӣ намоянд. физика ҳамчун илми бунёдии табиатшиносӣ тафаккури табиии илмии инсон ва инсониятро рушд медиҳад. ба умқи асрори табиат фурӯ рафта, вай на танҳо абзору таҷҳизоти таҷрибавию техникии худ, балки абзорҳои ақлонии инсонро мукаммал месозад. физика муҳимтарин унсурест ки дар он ғояҳои асосии фалсафӣ бунёд мегарданд. физика ба пешрафти илмию техникӣ ба таври ҳалкунанда таъсир намуда ҳамин тариқ ба ҳама тарафҳои ҳаёти ҷамъият аз ҷумла ба фарҳанги инсонӣ таъсир мерасонад. мо бояд дар ин ҷо қайд намоем ки аз соли 2014 инҷониб дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озмунҳо баргузор мешуданд, аммо барои донишҷӯён. ҳамасола моҳи март баргузор мекардем ва ин озмунҳо баргузор мешаванд доир ба ҳама фанҳо, ҳам илмҳои дақиқ, ҳам илмҳои гуманитарӣ. Вале бо эълон шудани Бистсолаи рушди илмҳои табиатшиносӣ ва риёзӣ аз ҷониби Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон бевосита аз ҷониби президенти Академияи миллии илмҳо бо ташаббуси он кас яъне ки идеяи баргузор намудани озмун дар самти фанҳои дақиқ барои мактабхонаҳои синфҳои 10-11 пешниҳод карда шуд ва аз ҷониби ҳукумати шаҳр ин идея бевосита дастгирӣ карда шуд ва давраи аввали озмун дар бевосита дар мактабҳои пойтахти кишвар гузаронида шуд ва баъдан он ғолибоне ки дар ноҳияҳо ҷойҳои аввалро соҳиб шуданд, онҳо пешниҳод шуданд барои гузарондани озмун дар даври ниҳоӣ ба Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон. Ва ин озмунҳо аз олимпиадаҳои анъанавӣ фарқияти зиёд дорад. яке аз фарқияти аввалин он аст ки чӣ тавре ки гуфтем, ин озмунҳо аз рӯи фанҳои илмҳои дақиқ яъне ки физика,
математика, кимиё, ҷуғрофия ва биология баргузор мегарданд дар давоми як моҳ. дар фарқият аз ин озмунҳо, масалан озмунҳои анъанавӣ дар мобайни як ё ду рӯз баргузор мешаванд. озмунҳои соли ҷорӣ бошад, барои мактабхона мо ташкил карда истодем дар муддати як моҳ. ва чӣ тавре ки бохабар ҳастед, ба наздикӣ санаҳои 12 ва 13 ноябр озмун аз фанни физика баргузор гардид ва дар давоми ин ду-се рӯз ба рӯи хонандагони мактабҳои миёна лексияҳои илмии оммавии академикҳо, узвҳои вобаста ва директорони институт баргузор гардид, ки дар он мо бо хонандагон дар як суҳбати озод дар маҷлисгоҳи Академияи илмҳои Тоҷикистон оид ба таърихи рушди илми физика дар Тоҷикистон ва оид ба олимони варзидаи илми физика дар Тоҷикистон ва ҳамчунин дар ҷаҳон ва дастовардҳои ин соҳа маълумот додем. баъд аз ин озмун бевосита баргузор шуд, яъне ки олимпиадаи анъанавӣ ва ҳамчунин дар ин ду-се рӯз экскурсия, яъне ки намоиш барои мактабхона ба лабораторияи институтҳо ташкил карда шуд. ва бояд қайд намоем ки ҷавонони мо бисёр ҳам нуқтасанҷ, бисёр ҳам ботамкин ва дар ҳақиқат дар онҳо ҷавҳари илм мавҷуд ҳаст. танҳо мо бояд онҳоро дастгирӣ намоем. ва аз ҷониби Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон барои ғолибони ин озмун ҷоми Академияи илмҳо дипломҳои дараҷаи 1, 2, 3 ва ҳамчунин ифтихорномаҳо тақдим карда шуданд ва мо вақте ки ин хонандагонро дар институт худ дидем, чӣ тавр онҳо кӯшиш менамоянд, чӣ тавр онҳо қобилият доранд, онҳо ба ҷавонии худ нигоҳ накарда бисёр масъалаҳои яъне ки сатҳи байналмилалиро ҳал карданд. аз ҷониби институт низ ба онҳо ифтихорномаҳо тақдим карда шуд, то ки як дараҷа дар онҳо шӯълаи илм равшантар ба вуҷуд ояд. дар рафти олимпиада ки банда бевосита иштирок варзидам, ҳамчун ҳакам будам, ин як чизи нав буд ки хонандаҳои мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумиро ҷалб намуданд ба деворҳои Академияи миллии илмҳо ва онҳоро шинос намуданд бо рафти илмии ҷумҳуриямон. ва ин таҷриба бисёр хуб мешавад ва зиёд мекунад шавқу рағбати ҷавонон, яъне наврасонро барои пешрафт ва омӯхтани илмҳои дақиқ зиёдтар менамояд. вақте ки экскурсия гузаронидем дар деворҳои институт, дидан кардан аз лабораторияҳо, бисёр шавқу рағбати онҳо ҳис мешуд. ҳоло мо ҷавонон бояд сидқан аз қаъри қалб кӯшиш намоем ки насли наврасро ба илми дақиқ рӯ оваронем. физикаи муосир қариб ба тамоми тарафҳои ҳаёти инсон таъсир мерасонад. вай асоси ҳамаи илмҳои табиатшиносӣ ва техникӣ мебошад. амалан ягон соҳаи саноат вуҷуд надорад ки дар он дастовардҳои физика истифода нагардад. вай ҳамчунин фарҳанг ва тарзи тафаккурро низ фаро мегирад. масалан ин дар бознигарии ақидаҳои мо ба кайҳон ва муносибати мо ба он инъикос мегардад. омӯзиши олами атомӣ ва субатомӣ дар ибтидои асри 20 маҳдуд будани ғояҳои механикаи классикиро нишон дод ки ин дар навбати худ боиси таҷдиди назар кардани бисёр мафҳумҳои асосӣ гардид: материя, фазо, вақт, сабаб ва натиҷа ва ғайраҳо. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ таҷдид шудани як қатор самтҳои фаъолият мебошад. аз ҷумла ин таҷдид шудани тадқиқотҳо дар самти яъне ки амалисозии эксперименти помир. ин тадқиқотҳои нурҳои кайҳонӣ мебошад ки солҳои 2008-2009 аз ҷониби ҳукумати кишвар ва ҳукумати Федератсияи Россия як марказ бо номи Маркази байналмилалии илми тадқиқотии помир Чақалтой таъсис дода шуд, ки мақсади асосии ин марказ ин таҷдид намудани тадқиқотҳо дар соҳаи нурҳои кайҳон мебошад. як қатор дастовардҳо яъне ки буданд ки аҳамияти ҷаҳонӣ доштанд. аз ҷумла қайд намудани заррачаҳои энергияшон фавқулбаланд, ки
бо номи Тоҷикистон, бо номи оилаи Тоҷикистон машҳур ҳастанд ва чунин суръати заррачаҳо тариқи методҳои рентгену эмулсиони камерӣ дар ҷаҳон ҳоло аз ин зиёдтар қайд нашудааст. бо шарофати истиқлолии давлати ҷумҳурии Тоҷикистон иродаи ҳукумати кишвар буд, иродаи сарвари кишвар буд ки ҳамин соат таҷдид ёфт ва ҳоло мо ҳамасола ба экспедитсия Помир равона мешавем ва дар он ҷо бо тадқиқи нурҳои кайҳонӣ машғул ҳастем. самти дигари фаъолияти илмие ки таҷдид шуд, ин қабул шудани барномаи давлатӣ оид ба барқарор намудани реактори тадқиқотии ядроии силсилаи Аргус мебошад. ин реактор солҳои 80 то соли 88 дар институти мо насб шуд ва чӣ тавре ки мутахассисон медонанд, ин навъи реактор танҳо ду намуд мебошад, танҳо ду адад дар тамоми ҷаҳон. яке аз онҳо дар институти ба номи Курчатови Москва насб шудааст, дуюминаш дар институти мо солҳои 1983 то 85 насб шуд. он биное ки дар шафати институти мо воқеъ аст, ин бинои ҳам реактор аст, пурра ҳам таъмири берунӣ, ҳам таъмири дохилӣ гузаронда шуда бо таҷҳизотҳо муҷаҳҳаз гардондам. маркази мо маркази байналмилалии таҳқиқотҳои ядроӣ дар Институти физико-техникий ба номи Султон Умарови Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар якчанд самт фаъолият менамояд. яке аз ин самтҳо ин омӯзиши экологияи радиатсионӣ, яъне таҳқиқи фонди радиатсионии маҳаллҳои гуногун. самти дигар ин дар самти барқарор намудани реактори ҳастаи Аргус ва самти дигар ин омӯзиши нурҳои кайҳонӣ мебошад. ва асосан омӯзиши нурҳои кайҳонӣ дар Тоҷикистон аз соли 1944 шурӯъ мешавад. як экспедитсияи бузурги олимон аз Москав ба Тоҷикистон фиристода шуд ва онҳо дар минтақаи чечакии ноҳияи Нуроб таҳқиқотро оғоз намуданд ва аз ҳамон лаҳза сар карда дар Тоҷикистон таҳқиқоти нурҳои кайҳонӣ шурӯъ гардид. ва ин таҳқиқот дар аввал ҷанбаи омӯзиши таъсири мутақобилӣ байни зарраҳои баландэнергия дошт ва баъдан дар давраи истиқлолият самти омӯзиши нурҳои кайҳонӣ нисбатан ба самти хусусиятҳои астрофизикии онҳо нигаронида шуд. ва имрӯз мо ҳам дар ҳамин самт таҳқиқот анҷом дода истодем ва фаъолияти илмии худро пеш бурдем. мо кормандони ин марказ, хусусан ҷавонон, ба омӯзиши гузариши зарраҳои зарядноки нурҳои кайҳонӣ аз атмосфера машғул ҳастем ва барои сабт ва ба қайд гирифтани онҳо детектор ва телескопҳои навро лоиҳакашӣ намуда истодаем ва дар ҳолати ба даст омадани сармоя ва имкониятҳои иқтисодӣ мо метавонем онҳоро сохта дар пойгоҳи омӯзиши нурҳои кайҳонӣ Помир дар Мурғоб насб намоем ва дар бораи ҳодисаҳое ки дар кайҳон мегузаранд маълумот ба даст орем. аҳамияти таҳқиқоти илмие ки дар маркази мо ва дар институти мо гузаронда мешаванд асосан ҷанбаи бунёдӣ доранд, яъне мо ба омӯзиши қонуниятҳои бунёдии табиат машғул ҳастем ва дар ҳолати ошкор шудани ин қонуниятҳо, дар ҳолати ба даст омадани маълумотҳои нав онро метавон дар соҳаҳои гуногуни зиндагӣ татбиқ намуд ва ин фаъолияти мо барои ба даст овардани маълумотҳои ҷолиб дар бораи равандҳое ки дар табиат мегузаранд, дар бораи тарзи қонуниятҳои олам ва дар бораи ҳодисаҳое ки дар кайҳон низ мегузаранд маълумот ба даст меорем ва ин маълумотро мо тавассути васоити ахбори омма, тавассути навиштани мақолаҳои илми оммавӣ ё ин ки мақолаҳои илмӣ ба ҷомеа мерасонем ки барои васеъ шудани ҷаҳонбинии мардум ва баланд рафтани сатҳи саводнокии одамон бурда мерасонад. алоқаи байни физика ва пешрафти илмию техникӣ дуҷониба аст. аз як ҷониб дастовардҳои физика асоси рушди техника мебошанд, аз ҷониби дигар баланд гардидани сатҳи техника барои гузоштани таҳқиқоти нави физикӣ имкон медиҳад, яъне техника имкониятҳои навро дар физика ба вуҷуд меоварад. برای
استفاده بردن ازوت موی نیتروژن مویگی در تیپ اسباب‌های سازن که باید برای جراحی جگر استفاده برند و این کار اولین بود. تو استفاده بر این اسباب‌ها فقط ازوت نیتروژن موی رو در قسم‌های بیرونی برای معالجه پوست و زخم‌های بیرونی استفاده می‌بردند. ولی سپاری شد که از طرف چیز یک بیمار جوان زن تقریباً سن‌های 25 ساله بود برای جراحی وی همین متد لازم شده بود. برای سپاری شدن که همین اسباب‌ها ساخته شود و در مدت کوتاه ما به جوریشوی ازو اسباب ساختیم و رو من در همین چی میمونه بازیمانشان در پروسس کوتاه همین دسترکتور اسبابی که ما ساختیم تمپراتوری ازود رو میگیرد. تمپراتوری تا مینوس 196 گرادوس و همین اسبابی که ما ماندیم هم تمپراتور رو گرفت من همین چی و در قسم بالای همون جگر جایی که زخم است همون جراح مانده همون قسم خشون گرفت. این چه خصوصیت‌های خوبی دارد؟ مثلا پیش برای جراحی کردن قریب که از 50-60% زیاد خون دادن روزی میشد با بیمار، چون که در وقت جراحی خون بسیار میرفت. در اینجا باشد فقط در وقت همون چاکنی و جای بریدن همین جراح خون کمی میرود و در قسم جگر نمیرود و در وقت جراحی کردن خون تی لوگی نیست و وقتی استفاده جراحی هم تیز می شود. ما برای کارهایی که تیز شود وابسته با همین جراح مثل از زخمی که کلان است پروسس 2 ساعت 3 ساعت چیزور دوام میکند ما همین چیزهای عادی من هم ترموسه که میبینید همین رو استفاده برده و خصوصیت‌های فیزیکی را قانون فیزیکی استفاده برده من با این آزاد میرود من همین توربه چرا همچون کلاپن ما استفاده بودیم که با واسطه من همین را زیر کردم داخل همین فشار با وجود آمده همین نیتروژن موی خودش با قسمی من همین خنک کننده من همین اسباب آمده خنک کرده از این طرف بوغش برآمده میرود و این پروسس چه قدری که لازم شود جراح استفاده و برای باز هم بسیارتر جراح استفاده برد ما دیگر اصولی چکرگی از همین من همین ترموس است دیگر میگه در همین چیزهای تا 16 لیتر 40 لیتر اسباب ساخته که جراح میتواند ماند روزی که مثال 3 بیمار است 4 بیمار است یک بار باید جراحی کنند و این اسباب‌هایی که ما تیار کردیم در تیپ نغز استفاده بوده شد از من نشون میدم خیلی کار میکندیم در همین بگذاریم و چه پروسس اجرا میشد جراح همین کارا استفاده برد نشون فقط چشمان احتیاطی من این اسبابی کیروجراحی که جراح استفاده برد اسمو جگر با واسطه همین یخ میکنه تو قریب 2-3 سانتی متر در وقتی کوتاه این یخ میکنه با مینوس 96 گرادوس میرسد و حقیقتی استفاده میبره دیگر با واسطه این جای جراح واسطه این اسبابی عالی هم که باشد در وقت جراحی جراح برای تلخه رو از دیگر جدا کرده این استفاده برد خیلی تلخه رو یخ کننده خشوب بریده میگیرن و این اسباب برای هم برای جای زخمی که در جگر است با واسطه این همون خبات رو رنگ میسوزاند که خونروی نشود و این چیز استفاده بردیم. خب دیگر کاری که ما کردیم در همین چیز استفاده برده شد من این اسباب به شد جراحی کردن وقتی که نو کسلی سر می شود بیماری در جگر شوش و این سپارش بود همه خیلی اسباب ما ساختیم دیامتری 1 سانتی متر جراح چی میکرده با واسطه کامپیوتر
камерақати ҳамина ба дохил намуда қисми ҳамун захмро барои пешгирӣ кард бо азот сол тавобат мекунад. 4 та ихтироъ шуд аз ихтироъ ва ҳамин корҳо боз дар ҳамин соли 2020 аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шуд ва мо муаллифоне ки дар ҳамин кор мекардем, ман солона фатлу раҳмати фарҳод раҳимӣ ТВ Академия ки яке аз асосгузорҳои ҳамин кор буд, хидмат ҳалимович муминов директори институт буд, саид шарипович ва худи ҷарроҳ соли 2020 мана ба ҳамин ҷоизаи ба номи аввалии сино дар соҳаи атбоғои техникии ҷарроҳӣ то қадрдорӣ карда шуд ва ба ғайр аз соҳаи тиб азот микробия меори истифода бурда мумкин аст дар дигар намудҳои техника барои таъмири механизмҳои двигатели автомошино дар қисми электроника истифодавари электроника ки дар натиҷаи таъсири хунукӣ хусусиятҳои волтамперӣ мегӯянд тағйир меёбад ва барои фавқулноқлият мегӯянд лаборатория мо гузоштем фаросардӣ ва фавқулноқлият светпроводимист мегӯянд рӯси хати ва дар ҳамин соҳа кор кардам ноқилҳое ки ба диаметри хурд массаи кам ва ҳамин чизҳо мо дар оянда мехоҳем борӣ кунем. Зиёда аз 300 кас зиёд ҷарроҳӣ шудааст, ҳамаш нағзгузаштагӣ аст ва беморону дигар чӣ касе ҳастанд бо нархи арзон гирд ҳамин чизҳо иҷро шуд. ихтирои ҳамин таҷҳизот асос шуд таҷдид намудани фаъолияти истгоҳи истеҳсоли нитрогени моеъ мебошад. аз соли 2014 инҷониб барқарор намудани ин истгоҳ шурӯъ шуд ва соли 2014-2015 ба пуррагӣ ин истгоҳ барқарор шуд ва ҳоло эҳтиёҷоти хоҷагии халқро мо бо нитрогени моеъ қонеъ карда истодаем. физика имкон медиҳад фаҳмида шавад ки олам аслан донисташаванда аст ва тасодуф на ҳамеша зараровар мебошад. физикдони амрикоӣ рабби мегӯяд ки физика мағзи маълумоти гуманитарии замони моро ташкил медиҳад. яқин аст ки олимони физик ба зиёёне ки ба самтҳои дигари ҳаёти маънавӣ машғуланд ва ҳамчунин ба ҳамаи одамон ҷиҳати фаҳмидани он ки физикдонҳо ба чӣ корҳо машғуланд, табиати ашё чӣ гуна аст, кадом уфуқҳои илм кашф карда мешаванд, кӯмак расонанд. физика ба мо нишон медиҳад ки олами атрофи мо чӣ андоза бузург ва чӣ андоза ба мо наздик аст. ҳамчунин фаъолият мебарад лабораторияи физикаи атмосфера. дар солҳои охир махсусан дастовардҳои назаррас дар ин лаборатория дида мешавад. соли 2019 Институти тадқиқоти тропосферии ба номи Лейбници Олмон тариқи грант ба институти мо як лабораторияи муосир дастрас карда шуд бо роҳи заминӣ тариқи контейнер ки лабораторияи мазкур метавонад ки тадқиқотҳои атмосфериро дар сатҳи ҷаҳонӣ гузаронад. мутахассисони олмонӣ қаблан ба институти мо ташриф оварданд ва якчанд моҳ бо ҳамроҳи мо кор карданд ва мо исбот кардем ки мо метавонем дар сатҳи зарурӣ бо таҷҳизотҳои муосир кор кунем. ин технология лидар мебошад. ин технология дар ҷаҳон танҳо 6 лаборатория насб шудааст ва дар осиёи миёна якто мебошад. дар асоси ин технология яке аз конференсияҳои байналмилалии миқёси калон соли гузашта доир гардид ва дар ин конференсия мо бо ҳамкорони чин низ дар ин самт гуфтушунид кардем ва соли ҷорӣ бояд ки боз як лабораторияи тадқиқоти атмосферӣ ба институт ворид карда мешуд. тариқи грант мо нақша дорем ки ин лабораторияро дар ноҳияи шаҳртӯз дар мавзеи айваҷ насб намоем. мо метавонем аэрозолҳое ки аз ҷониби афғонистон, яъне ки чӣ тавр ки ба мо маълум аст афганка мегӯянд, аслан ин аэрозолҳо аз
қитъаи Африко меояд, сели ин аэрозолҳоро дар он ҷо назорат барем ва бо баробари он 2 нафар бо ҷои кор таъмин хоҳанд шуд. вазифаи минбаъдаи олимони тоҷик аст ки ин самтҳои таҳқиқоти илмиро ҳамчун самтҳои афзалиятнок қабул карда дар амалишавии то ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои муаззами миллат саҳмгузор бошанд. махсусан таъсиси 3000 стипендияи президентӣ ба хонандагони болаёқати муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии кишвар, зиёд намудани теъдоди гирандагони стипендияи президентӣ дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва илмӣ, инчунин таъсиси мукофоти махсуси давлатӣ барои олимони ихтироъкору навовар бори дигар нишон медиҳанд, ки рушди илм, махсусан илмҳои табиатшиносӣ ва дақиқу риёзӣ ҳадафи асосии пешвои муаззами миллат ва давлат мебошанд. дар институт 9 яъне ки зерсохторҳо мавҷуд ҳастанд, аз ҷумла як маркази байналмилалии тадқиқотҳои физикии ядроӣ ки дар чаҳорчӯбаи мавзӯи илмии он реактори тадқиқотии аргус фаъолият мебарад. ҳамчунин дар чаҳорчӯбаи ин мавзӯъ фаъолият менамоянд дар самти тадқиқи нурҳои кайҳонӣ дар ноҳияи мурғоби помир. ва ҳамчунин боз як марказ аст, ин маркази омӯзиш ва татбиқи манбаъҳои барқароршавандаи энергия мебошад, ки ин марказ яъне ки дар ҳудуди институт дар ҳамкорӣ бо ширкати система автоматика солҳои тӯлонӣ аст, ки дар ноҳияҳо ва дар муассисаҳои кишвар бо насб намудани лавҳаҳои офтобӣ яъне ки машғул ҳастанд ва бо ин роҳ якчанд масалан ноҳияҳо, хоҷагиҳо ва муассисаҳо бо энергетикаи таъмин шуданд. маркази омӯзиш ва истифодабарии манбаъҳои барқароршаванда айни замон дар сохтори Институти физика ва техникаи ба номи Султон Умаров фаъолият намуда 21 нафар коргар кор менамояд. умуман маркази омӯзиш ва истифодабарии манбаъҳои барқароршаванда аз рӯи 2 самт фаъолият мекунанд. фаъолияте ки бевосита имрӯз дар худи марказ сурат гирифта истодааст, яъне омӯзиш, сохт ва тарзи кори дастгоҳҳои панелҳои офтобӣ ва гармкунакҳои офтобӣ ва танурҳои офтобӣ мебошад. бояд зикр намуд, ки дар тӯли фаъолияти хеш аксарияти кормандоне ки ба ин самт кор ва фаъолият менамоянд тавонистанд, ки якчанд намуди дастгоҳҳоро барои истифода пешниҳод намуданд. аз ҷумла дар худи марказ танури офтобӣ ки барои хӯрок пухтан истифода бурда мешавад, аз худи ашёҳои дастрас сохта ба истифода дода шуд, ки ҳарорати дохили он аз 100 то 130 градус буда дар давоми рӯзҳои офтобӣ метавонад, ки аз 1 то 2 маротиба хӯрок пухта тавонад. дигар таҷҳизоте ки бевосита дар марказ аз худи маводҳои дар ҷумҳурӣ мавҷуд буда сохта шуд, ин коллекторҳои офтобӣ мошаванд, ки нури офтобро ба энергияи гармӣ табдил медиҳад. яъне чунин намуди дастгоҳҳо метавонанд, ки дар як рӯз аз 350 литр обро то ҳарорати аз 50 то 70 градус гарм намоянд. дигар масъалае ки имрӯз мавриди тадқиқоти илмӣ қарор дорад, яъне омӯзиши маводҳои нимноқилӣ, ки маводҳои нимноқилӣ асосан дар панелҳои офтобӣ барои табдил додани энергияи офтоб ба энергияи электрикӣ хизмат мекунанд. аз ҷумла ба мо маълум аст, ки аз ҳама элементи маъмултарине ки барои табдили энергияи офтоб ба энергияи электрикӣ мавриди истифода қарор медиҳад, ин силитсий аст. бояд зикр намуд, ки
худи панели офтобӣ аз фотомодулҳо иборат аст. Фотомодул дар навбати худ аз элементҳои нимноқилӣ иборат аст. пас ҳар як элементи нимноқилӣ ниҳоят шиддати хурд тавлид менояд ки тақрибан 0,5 вольтро ташкил медиҳад. бинобар ин панелҳо ё ки элементҳои фотоэлемент пай дар панелҳои офтобӣ пайваст карда мешаванд ки баъдан аз он баромади шиддати 12 то 24 то 48 волт мешавад. бояд зикр намуд ки аксарияти истеъмолкунандагони энергияи электрикие ки дар ин шиддат кор мекунанд, яъне барои дигар намуди асбобо басанда нест. бинобар ин дар панелҳои офтобӣ худи инвертор пайваст карда мешавад ки инвертор ин таҷҳизоти электрикие мебошад ки шиддати доимиро ба шиддати тағйирёбанда табдил медиҳад. дигар масъалае ки бевосита имрӯз аз худи маводҳое ки дар заводи алюмини тоҷик истеҳсол карда мешаванд, худи алюмини мо аз алюмини бо илова намудани дигар элементҳои системаи даврӣ метавонем ки маводҳое ки барои сохтани таҷҳизотҳои дастгоҳҳои фотопанел ё ин ки коллекторҳои офтобӣ истифода мешаванд бурда мешаванд. мо дастгоҳеро мебинем ки худи олимони марказ сохта ба истифода дода шуданд. мана хеле ки маълум аст дар худи инҷо мо намунаҳоро бо дарозии худи 30 миллиметр ва диаметри 16 чӣ карда дар худи термопара ҷойгир мемонем. аз худи термопара ба терморегулятори бисёр канала пайваст шудааст ки ба компютер пайваст мебошад ва ҳамаи протессҳое ки дар худи дохили ё ин ки дар худи намунаҳо мегузарад ба компютер сабт карда мешаванд ва дар оянда мо аз худи натиҷаҳои гирифта гармиғунҷоиши ҳар як намунаро ҳисоб менамем ва дар асоси гармиғунҷоиши намунаҳо мо дигар функсияҳои термодинамикиро ҳисоб менамем. бояд зикр намуд ки имрӯз марказ тасмим гирифтааст ки дар оянда чунин корҳоро иқдом дода дар соҳаи илми тоҷик саҳми худро олимони ин марказ гузоранд. физика ҳоло ҳам дар табиатшиносӣ дар сафи пеш қарор дошта услуб ва сатҳи тафаккури илмиро муайян мекунад. омӯзиши он қисми ҷудонашавандаи ҳаргуна таҳсилоти табиӣ, илмӣ ва техникӣ мебошад. ҳамин аст ки аз рӯи синфбандии илмҳо дар иёлоти муттаҳидаи амрико дар категорияи илмҳои физикӣ на танҳо геофизика, биофизика ва монанди ин, балки химияро низ дохил мекунанд. мо як қатор лоиҳаҳои инноватсионӣ таҳия намудем ва онро мехоҳем ки дар давоми 10 солаи аввали ин бистсола амалӣ намоем ва дар асоси ин лоиҳаҳо боз дар давоми 10 солаи минбаъда лоиҳаҳои нисбатан глобалиро амалӣ намоем. чӣ тавре ки медонем ҳоло масъалаҳои экологӣ ҷадид мебошанд ва яке аз самтҳои наве ки мо онро рушд дода истодем ин самти таъсироти иқлим ба экосистемаи ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. ҳамчунин аз ҷониби лабораторияи физикаи атмосфера яке аз масъалаҳои глобалии ҷаҳонӣ тадқиқ яке аз масъалаҳои глобалии ҷаҳонӣ шурӯъ шуд. ин ҳам бошад пешгӯии заминларза. чӣ тавре ки медонед пешгӯии заминларза ин масъалаи ҷаҳонӣ аст ки ҳоло ҳалли худро наёфтааст. ва ҳамчунин аз ҷониби як гурӯҳ олимони институти физика лоиҳае пешниҳод шуд вобаста ба тоза намудани обҳо, яъне ки обҳои саноатӣ ва обҳои табиӣ ки дуруштияшон баланд аст, онҳоро мо мехоҳем бо усулҳои физикӣ кимиёӣ ба оби ошониданӣ табдил диҳем. ва боз як дигар самти фаъолияти институт ин ҳамкорӣ бо кишварҳои хориҷӣ мебошад дар самти ташхиси маводҳои сахт мегӯянд
ташхиси мухарраб, яъне ки ташхисе ки ба маводҳо яъне ки зиён намерасонад. тариқи методҳои акустикаи физикӣ. дар ин самт ҳоло гуфтушунид бо ҷумҳурии беларусия ва бевосита федератсияи россия гузаронида шуд ва онҳо рӯзҳои наздик бояд як қатор таҷҳизоту маводҳои худро ба мо фиристанд, то ки мо онҳоро тариқи методҳои акустикаи физикӣ ташхис намоем. бояд қайд намоем ки новобаста аз он ки кишварҳои абарқудрат ҳастанд, ҳоло дар самти акустикаи физикӣ таҷҳизотҳо ва олимони мо дар сатҳи зарурӣ фаъолият мебаранд, зеро ки аз хориҷи кишвар ба онҳо мефиристанд маводҳоро барои ташхис. илм дар фаъолияти давлати миллии мо ба самти афзалият дошта табдил ёфт. имрӯз аҳли илми тоҷик дастгирӣ, кӯмак, пуштибонӣ ва ғамхориҳои пайвастаро аз ҷониби пешвои миллат ва ҳукумати Тоҷикистон ҳамарӯза эҳсос менамоянд ва маҳз ҳамин дастгирист ки мунтазам пояи моддиву техникии муассисаҳои илмӣ рушд мекунанд, ҷавонон ба илм рӯй меоранд ва дастовардҳои илмӣ меафзоянд. ин барои на танҳо 20 соли мебаъда, балки барои чандин даҳсолаҳои дигар низ раҳкушои самтҳои нави илми тоҷик мебошад.